даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ноҳияи шаҳри нав бо иштироки доираи васеи ихтироъкорони наврас ва калонсол донандагони фанҳои дақиқ табиӣ ва риёзӣ баргузор гардид. озмуни мазкур бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишраҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо гузаронида мешавад. бояд гуфт ки озмун аз рӯи 7 номинатсия аз ҷумла ихтироъкорию навоварӣ, математика, физика ва астрономия, химия, биология, география ва технологияи иттилоотӣ доир мегардад. ҳамроҳ қурбонов барои иштирок дар номинатсияи ихтироъкорӣ лоиҳаи тарзи зиёд намудани решадавонии ниҳолони мевадиҳанда дар заминҳои лалмиро пешниҳод кардааст. ӯ аллакай соҳиби шаҳодатномаи ин лоиҳааш гардида мехоҳад онро дар амал татбиқ намояд. барои пешгирӣ кардани гармшавии хатари глобалӣ ман ҳамин корро фикр кардаму дар заминҳои лалмӣ бе кандани ҷӯи об, бе насосҳои обкашӣ, бе қубурҳои чакрагӣ дар тамоми заминҳои лалмӣ талу теппаҳо ба доманакӯҳо ба мо бо ҳамин роҳ бояд айниҳол пӯшонем замини Тоҷикистона. хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ ба номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ инчунин фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар пайдо кардаанд. онҳо кӯшиш менамоянд то дар ин озмун маҳорату қобилияти зеҳнии худро ҳарчи бештар нишон диҳанд. ҷиҳати баҳогузорӣ намудан ба дониш, маҳорат ва малакаи довталабон, ҳайати ҳакамон аз рӯи меъёрҳои дар низомномаи озмун дарҷ гардида баҳогузорӣ менамоянд. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифатро ки дар ноҳия доир намуда истодаем, ки дар он зиёда аз 713 нафар аз ҳисоби хонандагон, омӯзгорон ва дигар қишрҳои ҷомеа иштирок намуда истодаанд. сол то сол шумораи иштирокчиён зиёд гашта истодааст. ин шаҳодат аз он медиҳад ки таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамояд имрӯз устодон, омӯзгорон ва шогирдон. бояд гуфт ки ғолибони даври чоруми озмун ва барандаи шоҳҷоиза тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷоиза ва мукофоти пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. маҳз чунин ҳавасмандгардониҳо иштирокчиёни озмунро сол аз сол бештар мегардонад.